Ороста кардааст. Падарони азиз, хоҳ ҳоҷӣ бошӣ, хоҳ панҷ борам ҳаҷ рафта бошӣ, агар келунта ё духтарта, ма барои шумо эълон мекунам фатвои ҳанафӣ мазҳаб: ҳар касе духтараш лич аст, сатр надорад ё ин ки занаш пеши бараш метовад, ин даюс аст, намозша Аллоҳ қабул намесозад. Агар имом шавад, намоз тайсар бихон, имоматиро ҳақ надорад. Мазҳаби Имоми Аъзам раҳматуллоҳ алайҳ: ҳар касе ки занаш сатр надорад, духтараш ҳиҷоб надорад, агар дар кӯча румоли хурд қади барояд, пеши барош агар маҳкам набошад, даюс аст. Аллоҳ даюса дӯст намедорад, пайғамбар даюса дӯст намедорад. ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة: مدمن الخمر والعاق لوالديه والديوث وهو الذي يقر السوء في أهله. Се гурӯҳ мардум аз ҷаннат маҳрум ҳастанд: якеш оқи падару модар, дуюмаш арақнӯш, сеюмаш касе ки анами занаш сатр надорад, ҳиҷоб надорад, марди бегона қади рақсу бозӣ мекунад, худаш беномус аз дур назар мекунад, занаш бо марди бегона рақсу бозӣ мекунад. Аллоҳ чӣ мегӯяд? Ин бандагони мусалмоне ки дар дунё камбағалам бошанд, инҳоро дар рӯзи қиёмат обрӯшона баланд месозам. Лекин касе ки сум дорад, доллар дорад, Максима дорад, Мерседес дорад, намоз намехонад, ҷош дӯзах аст. Барои чӣ дӯзах аст? Аллоҳ мегӯяд: ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين. Аллоҳ мегӯяд, дар рӯзи қиёмат бандаҳоро ҳамаро зинда мегардонад ва яко яки мо шуморо мепурсад: эй бандаи ман, дар бобои хонаи Маҳмад Расул писарша издивоҷ мекард, дар ҳамон ҷо ҳузур доштӣ, оша хӯрдӣ, барои нафси палидут як рӯз чанд ҷо қурултойда маърака мешуд, барои ош рафта метонистӣ, чаро масҷид намеоӣ? Чаро фарзандта масҷид набурдӣ? Чаро занта бо ҳиҷоб накардӣ? Чаро духтарта бо ҳиҷоб накардӣ? Оё чени ҳайвон, чени маймун номус надоштӣ? Ҷавоб мегӯӣ. Касоне ки дар хонаи бобои ҳоҷи Маҳмад Расул нишастанд, хӯрданд, баъд аз ҳамин шунидани мавъизаҳо, суханои Аллоҳ, ки панд нагирифт, занша бо сатр накард, духтарша бо ҳиҷоб накард, рафтаҳои ба масҷид накард, мусалмононро дӯст ки надоштад, Аллоҳ дар рӯзи қиёмат мепурсад, ҷаннатиёро иҷозат медиҳад: бипурсед ку ино чаро дар дузах месӯзанд? Ҷаннатиё савол мекардиянд дузахиёра: ما سلككم في سقر? Эй биродар, дар хонаи бобои ҳоҷи Маҳмад Расул нишаста будем, як ҷо ош мехӯрдем, имрӯз чаро ту дар дузах месӯзӣ? Ин чӣ ҷавоб мегӯяд? لم نك من المصلين, ман намоз намехондум, занам ҳиҷоб надошт, сатр надошт, духтарам беҳаё буд, дар ресторан тӯй кардум, ман ному мусалмон буд, халос, дигар худам чизе надоштам. Қавмҳои азиз, фарқ миёни мусалмону кофир намоз аст.